радиои муҳоҷир. Телефон барои тамос 8965 151 0410. ассалому алайкум шунавандагони азизи радиои муҳоҷир. ин радиои муҳоҷир аст, барномаи мустақими дармонбахш аст шунавандагони азиз. ва меҳмони барномаи имрӯзаи мо чун ҳамавақта муҳтарам Абдулло Хоҷаев ҳастанд, духтури дараҷаи олӣ. мо шуморо хушомадед мегӯем ба радиои муҳоҷир. хушбахт бошед. саломат бошед. ва шунавандагони азизи радиои муҳоҷир, акнун дар ин барнома ки мустақиман аст, мо пайгирӣ мекунем атрофи, яъне роҷеъ ба мавзӯи майзадагӣ ҳарф мезанем, яъне ки алкоголизм ба истилоҳ. ва тавсияи шумо, саволи ман чунин аст, муҳтарам Абдулло Хоҷаев, худи майзадагӣ чист? аввалан мехостам гӯям ки мавзӯе ки аз тарафи роҳбарияти шумо интихоб карда шуд барои суҳбати имрӯза бисёр мавзӯи доғ аст. ва аввалан ман ташаккур мегӯям ба шумоён ки ҳамин мавзӯъро интихоб кардед барои мусоҳибаи имрӯза. саломат бошед. умед дорам ки натиҷаи суҳбати мо ба ҳамшаҳрони азиз, ҳамватанон, ҳамзабонон як фоидаи назаррасе меорад ва як миқдори бисёр калони мардум аз ҳамин чиз даст мекашанд иншоаллоҳ. саломат бошед. бале, воқеан ҳам ин замони лаҳзаҳо майзадагӣ мисли як беморие шудааст. бале, воқеан анамин майзадагӣ ин беморӣ аст. шумо пурсидед ки майзадагӣ чист? мегӯям майзадагӣ беморӣ аст. беморӣ чӣ хел гирифторшавӣ аст, яъне пойбандшавӣ, ба русӣ мегӯянд зависимӣ. ана ҳамин проблемаи бисёр нав нест, як мушкили бисёр қадим аст, аз давраҳои қадим омадагӣ аст. дар яке аз ҳадисҳои пайғамбари мо муҳаммад мустафо саллаллоҳу алайҳи васалам оварда шудааст ки ҳар чизе ки хамрро тавлид мекунад ҳаром аст. ана ҳамин хамр, яъне ки хуморӣ шудан низ яке аз нишонаҳои майзадагӣ аст. вақте ки одам, ана биёед ман зина ба зина дар бораи ин гап занам. давра, ҳамин беморӣ аз се давра иборат мебошад. як давраи оғоз, давраи гиримҷараёнёбӣ ва давраи ба хотима расидан. ана дар давраи аввал чунин нишонаҳо дорад ки нишонаи аввалин ҷалб гӯем мешавад, яъне хоҳиши нӯшидан пайдо мешавад дар дили ашхосе ки гирифтори ҳам касале ҳастанд. яъне онҳо дилашон мекашад ҳамин чиза. масалан мешавад мардумон мераванд тӯй, ягон вохӯрӣ менӯшанд ба хотири он ки зарурат аст дар он ҷо, маҷбур ҳастанд, лекин дилашон намекашад, дилҷӯӣ надоранд нисбати, яъне ин шахс касал нест, ин шахсон касал нест. аммо вақте ки дар дили одам ҷалб ҳамин хоҳиши нӯшидан пайдо шуд, ин ба истилоҳ занги аввали хатар аст, бонги аввали хатар аст. яъне мардум, ҳамин мардуме ки дар дилашон хоҳиши нӯшидан пайдо шуд, аллакай гирифтори ҳамин касале ҳастанд. дар давраи якум боз якчанд нишонаи дигар ҳаст, масалан боло рафтани устуворӣ нисбати алкол. аслан шахсе камтар менӯшид, масалан 100 грамм ё 200 грамм, барои вай ҳамин кифоя буд, ҳамон гирим як хушиеро эҳсос мекард. аммо вақте ки вай гирифтори касалӣ шуд, барои ба даст овардани ҳамон эҳсоси хуб, вай маҷбур аст ки 100 грамм не, 200 грамм не, 400 грамм хӯрад, 500 грамм хӯрад. яъне барои расидан ба ҳамон натиҷаи дилхоҳ вай дар бисёр миқдори бештари машруботро менӯшад, ки инам яке аз нишонаҳои давраи аввали гирифторӣ мебошад. як нишонаи дигар аз байн рафтани назорати миқдори алколи нӯшидашаванда. яъне агар гирим дар ҳолати мӯътадил шахси шаробнӯшанда назората аз даст надиҳад, одаме ки касал нест. касе ки касал аст, гирифтор аст, ҳамин қобилияти назорат кардани миқдори нӯшидагӣ, шароби нӯшидагиашро аз даст медиҳад. инам яке аз нишонаҳо. боз як нишонаи бисёр муҳим, ин пайдарпай нӯшидани алкол мебошад.
масалан баъзеҳо ҳар рӯз як бор менӯшанд, бегоҳӣ баъди кор фарз кардем фикр мекунанд ки хай ин чизи ягон зарарост нест ку барои иштиҳо ё барои бартараф кардани мондагӣ, лекин вай пай дар пай нӯшидан дорад. як миқдори дигар дар як ҳафта як бор, як миқдори дигар дар як моҳ як бор, лекин пай дар пай ҳар моҳ менӯшанд ки ин ҳам нишонаи гирифторӣ ба ин касалӣ мебошад. паст шудани қобилияти ақлонӣ яке аз нишонаҳои бисёр назаррас аст. яъне дар навбати аввал паст шудани хотира, паст шудани имкони ба даст овардани малакаҳои нав. яъне он касе ки гирифтори машрубот аст, яъне майзада аст, масалан аз ёд кардани шеър ё хонда фаҳмидани ягон матни нав, маълумоти нав, дар хотир гирифтани он, ба даст овардани ягон малакаи нав, ҳамин хислатҳои вай хеле мекоҳад ки ин ҳам аз нишонаҳои ҳамин касалии майзадагӣ мебошад. давраи дуюми касалии майзадагӣ як хислати анамон хумор гуфтем ку анамин хислати хумор пайдо мешавад дар давраи дуюм. бегоҳӣ марди гирифтор шаробро нӯшид, хоб кард, пагоҳӣ вақте ки аз хоб хест худро ниҳоят бад ҳис мекунад. дар давраи аввал ва онҳое ки майзада нестанд, баъди он бегоҳе ки нӯшида буданд пагоҳӣ мехезанд, ба истилоҳ хуб. аммо марде ки ба давраи дуюми ҳам касалии гирифторӣ дучор шуд, пагоҳӣ мехезад носолим, худро бисёр бад эҳсос мекунад, ниҳоят бад, ҳам аз гирим эҳсоси қалбӣ ва ҳам эҳсоси ҷисмонӣ, ва вай маҷбур мешавад ки камтари дигар шароб нӯшад, умуман нӯшокии спиртӣ, ва бо ҳамин ҷисми вай таскин меёбад ва рӯҳи вай гӯё ки таскин меёбад. он тарсу ҳаросе ки дар дили вай пайдо шуда буд аз байн меравад, ва ин нишона аз он шаҳодат медиҳад ки дар ҷисми вай тағйиротҳое ба вуҷуд омадаанд ки гӯё ки ҳамон спирт ба як қисми таркибии ҷисми ҳамон одам табдил ёфт. ҳамон қисми таркибӣ агар дар бадани вай набошад, бадан бемор аст. яъне ки спирт дар вуҷуди вай ҷои худро, хонаи худро месозад. бале, бале, гӯё ки вай ҳамонҷо хона кард. агар ҳамон спирт набошад, ин мардак касал аст, вай маҷбур аст муттасил нӯшад. хуб, инсони солим вақте ки масалан шаробро менӯшад, бори аввал, бори дуюм, бори сеюм, чӣ зарал дорад барои ҳатто ба арӯсӣ гӯем ба ислоҳ як бор попробит кардан мегӯянд, рӯсо як бор хӯрдан зарал мерасонад? шумо гуфтанистед ки гоҳ-гоҳ нӯшидан. дар Россия чунин як мафҳум ҳаст, культурное питьё, яъне нӯшидани мутамаддин бо маданият, ҳамин хел мафҳум вуҷуд дорад. ҳозир ман ба ин чизе ки шумо гуфтед камтар равшанӣ меандозам. То ина бояд дар бораи давраи сеюм гап занам. давраи сеюм ин давраи ниҳоии ҳамин касалӣ мебошад. яъне ин давра, яъне давраи пурра вайрон шудани саломатии равонӣ ва ақлонӣ ва ҷисмонӣ гӯем мешавад. дар ин давра инсон фақат шакли инсонро дорад, халос. як сурат аст, сират нест. вай метавонад дар ҳамин мебахшеду ҳамон пешоб кунад дар ҷои ҳамон ҷое ки хоб кардааст, дигар корҳои баъда кунад, дар ҳамон бӯю тафту ифлосӣ метавонад дар роҳат бошад, хушбахт худа ҳис кунад. вай симои инсониш аз байн рафтааст, вай инсон нест. дар ҳамин давра боз як хусусият дорад ҳамин давраи сеюм ки устуворӣ нисбати алкол хеле ва хеле паст мешавад. ҳамин майзадаҳое ки ба дараҷаи сеюм, ба давраи сеюм майзадагӣ рафта мерасанд, барои онҳо кифоя аст ки камтарак май нӯшанд ё камтарак пиво нӯшанду аллакай маст бошанд. онҳо танҳо як мақсад доранд. ашхосе ки дар давраи сеюми ҳамин майзадагӣ қарор доранд, тамоми зиндагии онҳо гирди як мавзӯъ сохта мешавад, яъне мавзӯи бикри онҳо, бузургтарину асоситарини онҳо дарёфт кардани алкол ва нӯшидани алкол аст. дигар ягон хел мақсад, орзу, ният дар дили инҳо вуҷуд надорад. на тандурустии худашон дар назарашон менамояд, на неку аҳволи оила, на фарзандон, на ёру дӯстон, ҳеҷ. инҳо комилан
гӯем ки моҳияти инсонии худо аз даст медиҳанд. Бояд гуфт ки то давраи сеюми майзадагӣ аз рӯи статистика ҳамаги 2% майзадагон рафта мерасанду халос. кадомҳо? аз ҳамон 100 нафаре ки гирифтори майзадагӣ шуданд 2% то дараҷаи сеюм рафта мерасанду халос. 98% ба ин дараҷа норасида мурда мераванд. ё як қисми дигаре ҳастанд ки то пиронсолӣ ҳам мерасанду ба миқдори кам, яъне ки як ба меъёр. албатта чунин вариант ҳам вуҷуд дорад. акнун мегардем сари саволи шумо. хоб гуфтед ки гоҳ-гоҳ нӯшидани машрубот чӣ зиён дорад? хоб дар давраи Абуалӣ ибни Сино умуман як рубоии Абуалӣ Сино аст, машҳур мегӯяд май душмани масту дӯст боҳушёр аст. андак тарьёку беш заҳри мор аст. дар бисёраш мазарати андак нест, дар андаки ӯ манфиати бисёр аст. солҳои сол ман дар фикр будам ки ҳамон андак чӣ қадар аст. масалан вақте телевизорро гӯш мекунед ё газетаҳои Россияро мехонед, мегӯянд ки дар як ҳафта гирем як шиша арақро нӯшидан барои кас зарар надорад. мо метавонем гӯем ки ҳамин як шиша арақ дар як ҳафта ҳамон андаке аст ки Буалӣ Сино гуфтааст? албатта не. ба ҳамин саволи Буалӣ Сино ҷавоб ба наздикӣ пайдо шуд. ба ҳамин саволе ки аз рубоӣ баъди хондани рубоӣ дар ман пайдо шуд, як гурӯҳ нейрохирургҳои Русия ҷарроҳӣ доштанд. майнаи кушод, яъне майна кушодагӣ рӯи дастурхон гӯё ки дар зери микроскоп пурбин ҷарроҳӣ доштанд. рагҳои хунгарди майдатарин дар мадди назарашон буд. рагҳои хурдтарин номаш капилляр аст. капилляр чунон танг аст ки эритроцитҳо, яъне ҳуҷайраҳое ки вазифаи онҳо кашондани оксиген ба ҳуҷайраҳо мебошад, танҳо як қатор шуда истода паси ҳам аз ҳамон капиллярҳо гузашта метавонанд. ду то эритроцит намеғунҷад ба онҷа. ба истилоҳ капилляр ҳамон танкӯчае, ҳамон кӯчае аст ки шахсони муайян, ҳуҷайраҳои муайяни асаби мо зиндагӣ мекунанд. онҳое ки вазифаи муҳимтаринро иҷро мекунанд. симои инсонии мо аз майнаи мо вобастагӣ дорад охир. ва ҳамон ҳуҷайраҳо дар ҳамон капиллярҳо зиндагӣ мекунанд. ина назорат доштанд, ана эритроцитҳо меоянд, яке паси дигар қатор мешаванд, даруни капилляр медироянд, оксигенро медиҳанд ба ҳуҷайраҳои асаб, гази карбонатро мегиранд, аз тарафи дигар мебуранд, мераванд. бисёр як манзараи аҷоиб, ниҳоят гирем бо танзим. зарурати ҷарроҳӣ буд ва ҷарроҳ фармон медиҳад ки супориш медиҳад ки доруеро даруни ҷисми организми ҳамон одам ворид кунанд ки дар таркибаш спирт доштааст. ина бинед вақте ҳамон спирта дохили ҷисм мекунанд, хирургҳо, нейрохирургҳо, ҷарроҳони асаб ҳамон манзараро зери назар доштанд ва мебинанд ки эритроцитҳо наметавонанд дохили ҳуҷайраҳо шаванд, гӯё ки маст мешаванд. эритроцитҳо гӯё ки маст мешаванд. баъд вақте ки олимон ина муайян кардан сабабша, ҳамин эритроцитҳо ба ҳамдигар намечаспидиянд. аз ҳамин сабаб имкон доштиянд ки паси якдигар истода даруни капиллярҳо, вақте ки спирт даруни ҷисми одам даромад, ҳамин қобилияти ба ҳам начаспидан аз байн мерафтааст. эритроцитҳо ба ҳам мечаспидиянд, дар натиҷа даруни капилляр даромада наметавонанд. ҳар як эпизод, ҳар як воқеа майнӯшӣ бо марги садҳо ҳазор ва шояд миллионҳо ҳуҷайраҳои асаби мо гирем анҷом меёбад. аз ҳамин нуқтаи назар гуфтан ҷоиз аст ки май нӯшидан гоҳ-гоҳ бошадам, як бор бошадам, зарар асту зарар асту зарар аст. инро набояд нӯшид комилан. саломат бошед шунавандагони азизи барномаи мустақими дармонбахш аст. мавзӯи имрӯзаи мо майзадагӣ аст, яъне ба ислоҳ алкоголизм. ягон нафар агар ягон савол дошта бошад аз байни шумо шунавандагони азиз, метавонед занг бизанед. рақамҳо 8965 151 0410 аст ва меҳмони мо Абдулло Хоҷаев ҳастанд, муҳтарам духтури дараҷаи олӣ.
мавзӯи имрӯза чун майзадагӣ аст, мо атрофи нафароне ки май менӯшанд ва чӣ зарарҳо мебинанд атрофи ин мавзӯъ ҳарф мезанем. хуб, занг бизанед агар ягон суолу дархост дошта бошед, ягон тавсияи духтурон, марҳамат занг бизанед. ин лаҳза меҳмони барномаи мо акай Абдулло ба шумо посух медиҳад. хуб, як суоли дигар дорам ба шумо, суоле ки бисёр мехостам бидиҳам. Ба фикри шумо, чун мо дур аз ватан ҳастем, радиои муҳоҷир аст, барномаи дармонбахш, муҳоҷирон дар айни замон, айни ҳол гӯем майро истифода зиёд мекунанд ё ин ки на? мо дар муҳите қарор дорем ки, яъне муҳити Россияро дар назар дорам, дар инҷо чандин садсолаҳо инҷониб ба истилоҳ маданият, аслан гӯем бемаданиятии майнӯшӣ ҷорӣ карда шудааст. На бо хоҳиши халқи рус. Инро бояд таъкид кард ки халқи рус чунин одати майнӯшие ки мо мебинем, телевизор мемонем, майнӯшӣ, арақнӯшӣ, киное мебинем, ҳама ин чиз надоштанд. То асри 16 русҳо гӯем ки машруботи пурқувваттарине ки менӯшиданд, ин квас буд. Поминальный квас мегуфтанд. Яъне агар ягон кас вафот мекард, кваси боқувваттар, машрубот спирташ бештар месохтанд ки шояд он ҳам 6 градус бошад. Анами хел аммо вақте ки ҳокимияти подшоҳӣ эҳтиёҷ дошт ба пул, барои ба даст овардани бештари пул, барои чарх занондани бештари пул, шояд ин иқтисоддонҳо беҳтар медонанд, албатта халқи Россияро маҷбур карданд ки ба майнӯшӣ рӯй орад. Борҳо халқи Россия шӯришҳо ҳам бардоштанд. Дар таърих чунин шӯришҳо бо шӯришҳои зидди машруботӣ машҳур аст, аммо бо истифода аз армияю аз политсияю ин чизҳо бозам ҳукуматдорон маҷбур мекарданд ки халқи рус майнӯшӣ кунад, шаробнӯшӣ кунад ва албатта ин бепул набуд. Мақсад аз халқ кашида гирифтани маблағ. Албатта дар паҳлӯи ин дигар масъалаҳо ҳал мешавад. Одамоне ки май менӯшанд, онҳо парвои фалак надоранд, бефарқ мешаванд, ранги ҳайвон мешаванд ки инҳоро албатта хӣ гуфтан осонтар аст. Як шиёре ҳаст ки маъсума деона гурез. Бале, деона гурез ки маст омад. Чунин мақол ҳаст. Хуб, чанд грамм спирт, яъне чанд грамм шароб, яъне ба ислоҳ тоҷикона гӯем арақ инсонро мекушад? ба ҳамин саволи шумо ман ҷавоб дода наметавонам, чунки ман махсусан ба ҳамин чиз ҷавоб накофтаам. Лекин проблемаи бисёр муҳим аст. Ман як дарёфти олимонро мегӯям. Чунин ашхос дар зери назороти онҳо будааст ки ҳар рӯз 50 грамм 100 грамм менӯшидааст. Бисёр не. Бегоҳӣ баъди кор ба истилоҳ дар зери нохунак бо маданият, нӯшидани бо маданият доштанд он ашхос. 10 сол пеш вақте ки майнаи сари онҳоро рентген мекунанд, майна пур аст, яъне косахонаи сар пур аст. Майна ба гирим устухони косахонаи сар ҷавз. Баъди 10 сол вақте ки рентген мекунанд, ҳамон майна поёнтар фаромадааст. Байни майнаи сар ва косахонаи ва гӯё ки бом бо байни устухон як фосилае пайдо шудааст. Дар бораи чӣ ин шаҳодат медиҳад? Дар бораи он ки майна хушк шудааст. ҳуҷайраҳои майна ба миқдори бисёр нобуд гаштаанд. Ина бинед. Хай проблема аз тарафи дигар гӯем, проблема бисёр қадимӣ аст. Ман як чизи сухани Шайх Камола инҷа ба ёд меорам. Ободии майхона зивайронии мост. Ободии майхона зивайронии мост. Ҳамин майхӯрӣ агар аз як тараф барои саломатии одам зарари бисёр калон дошта бошад, аз тарафи дигар ба иҷтимоиёти вай, ба моддиёти вай зарари калон дорад. Яъне ки май ризқро мебарад. Бале. Ва дар дини мубини ислом низ ҳаром аст. мутаассифона бисёри мусулмонҳо низ май нӯш шуданд. Чӣ хеле ки шумо гуфтед, мо дар як кишваре қарор дорем ки модари майҳо аст. Чунин анъана дар инҷо вуҷуд дорад. Дар сари қадам мағозаҳои майфурӯшӣ, ҳатто мағозаи хӯрок медароед, мағозаи хӯрок, ҳамин ҷое ки касса аст, дар қафои касса як витраж, шишаҳои гуногун рангу, гуногун ҳаҷму, гуногун шаклу,
навиштаҳои аҷоибу гӯё ки вай нӯшӣ профессор мешӣ, вай нӯшӣ лётчик мешӣ, вай нӯшӣ мушкилот ҳал мешавад. лекин ҳамаи инро монанди чӣ хел як ҷилое ки ба чангаки моҳигир пайваст карда мешавад, ба ҳамин шабеҳ кардан мумкин аст. Ино бо ҳамин роҳҳо ба тавассути онҳое ки истеҳсолгар ҳастанд, онҳое ки манфиат доранд аз истеҳсолу аз фурӯхтани машрубот, фикр мекунам ки бо дидаву дониста ба мардум ҳамин маълумоти нодуруста ҷой мекунанд ки гӯё ин чизи оддӣ аст, як чизи анъанавӣ аст, як чизи хуб аст. бале, дуруст қайд кардед. воқеан ҳам шунавандагони азиз, ин барномаи дармонбахш аст. мавзӯи имрӯза майзадагӣ. ҳар нафаре ки агар ягон тавсияи духтурро бихоҳад бигирад, марҳамат. рақамҳо 865 151 0410 аст ва босам атрофи майзадагӣ ҳарф мезанем. бисёриҳо ба касали дил гирифтор мешаванд аз майзадагӣ. зор раҳмат. ин арақ як чизе аст ки мегӯянд ки бо як тир ду нишон. ҳамин хел мақол аст на? бале. арақ ин чизе аст ки нишонгириҳои бисёр дорад. ҳамин як ҷура арақе ки кас мехӯрад, вай ҳам ба майна, ҳам ба дил, ҳам ба ғадуди зери меъда, ҳам ба ҷигар, ҳам ба ғадуди мардигӣ баробар зарба мерасонад. одамоне ки гирифтори майнӯшӣ мешаванд, ҳам қобилияти ақлонишон гум мешавад, ҳам дилашон заиф мешавад, ҷигарашон заиф мешавад. ғадуди зери меъда ва ғадуди мардигӣ ин чизое ки дар навбати аввал зери гирим нишони арақ аст. яъне ки инсон ба нобудшавӣ рӯ меорад. инро як бародари мо, шояд шумо ин касро шунида бошед, Эраҷ Саудатсайров, журналист, ин кас майнӯширо худкушии ихтиёрӣ гуфтанд, ки бисёр як ибораи ҷолиб аст. яъне майнӯшӣ ин худкушии ихтиёрӣ аст. бале, одаме ки майнӯш аст вай худкуш аст. албатта ин худкушӣ дар як лаҳза сурат намегирад, дар як муддати муайян, лекин оқибаташ таъин аст. аслан майнӯшҳо умри дароз намебинанд, майзадаҳо. бо касои мудҳиштаринаш ин аст ки онҳо аз ҷомеа берун меафтанд. инҳо ҳамчун аъзои ҷомеа ягон арзишу қимате надоранд. дар арақ гуфтеду як дубайти ба ёдам омад, як ҳикмати халқӣ: арақ ба мастӣ мебарад, мастӣ ба пастӣ мебарад. дуруст, саломат бошед. ана агар дар ёд дошта бошед, як ҷавони руса ҳамватанои мо куштанд. онҳо ҳамрӯз пива нӯшида буданд. пива ҷавоно. бале. гӯё ки пива як чизи қувваташ кам аст, проценташ 4 градус ё чи, лекин ҳатто ҳамин проценти ками пива ҳам метавонад майнаи вақте ки миқдораш бисёр шуд, метавонад майнаи касро гич кунад. фарқияти узри зиёд, фарқияти шароб, яъне арақ аз вискиу, аз вино, аз дигар дар чи аст? албатта фарқияташ он ашёе ки аз ҳамон истеҳсол мешавад. масалан виски аз чизи дигар, масалан гирим арақ аз гандум, масалан гирим арақро аз себ, аз олуболу, аз ҷувори макка, аз ҳама чиз тайёр кардан мумкин аст. вобаста ба ин масалан аз кактус ҳам тайёр мекунанд, текила мегӯянд. инам боз ҳамон арақ аст. любиёи каду, лаънат ба ҳарду. ҳамаш як ҳамон спирт, муҳимаш спирт аст ки дар алкол, чизе ки дар дохили вай асту таъсир кунанда аст. дар бораи пива, анон ҳамшаҳрои мо ки як ҷавони руса куштанд, ҳамсаршавандаи ҳамон ҷавони рус бо ман кор мекард. агар хато накунам, номи вай Катя буд. ман рӯй надоштам ки ба чашми вай нигоҳ кунам. ҳамватанои азиз, ман намедонам чӣ кор шуд дар он ҷо, чӣ нашуд, лекин ҳамхел кор шуд. дар бораи пива гап мезанем. пива дар таркиби худ хмел гуфтаги растаниро дорад. хмел растанӣ аслан як нашъамонанд аст, лекин чизи аз ҳама муҳимаш барои мардҳо ин аст ки дар ҳамин дохили хмел гармонҳои занонаи растанигӣ ҷой доранд. яъне мардҳое ки ҳамин пива нӯш ҳастанд, ино бо мурури замон, масалан 10 сол 20 сол не, байни 1 сол 2 сол 3 сол нишонаҳои занона дар ҷисми онҳо пайдо мешавад. қобилиятҳои мардонаи онҳо заиф мешавад. ҳатто пир мекунад пива тез инсон. ҳама намуди машрубот суръати пиршавиро ниҳоят метезонад. ҳама намуди машрубот. ана дар бораи вино, шароб диққат доред шунавандагони азиз, ҳама намуди машрубот инсонро суръати пиршавиро метезонад. саломат бошед.
ана виноро яъне шаробро таъриф мекунанд ки як воситаи хубе аст барои пешгирии касалиҳои дил ва шариён, рагҳои хунгард. ина дурӯға бинед ки шахсоне ки чунин реклама доранд, реклама мекунанд, ино шахсони берӯ ҳастанд. ба русӣ мегӯянд лицемер, пӯстакрӯ. ино инсонам нестанд аслан гирем. вақте ки инсон бар зарари инсони дигар сухан мекунад, ягон коре мекунад, вай аллакай осуҳайс аст. одам сурату ҳайвон сират. бале, ман фикр мекунам ки ҳамин шаробро низ дар бораи шароб ман фикр мекунам, мегӯянд ки ин рагҳои хунгарро аз атеросклероз эҳтиёт мекунад, мегӯянд ки равоншавии хунро беҳтар мекунад, яъне текучест мегӯянд, хун равон мешавад, гардиш, қобилияти гардишаш беҳтар мешавад. лекин анакун фикр кунед, аз чӣ истеҳсол мешавад шароб? аз шираи ангур. анамон шираи ангур 2 баробар нисбати шароб ба ҳамин қобилиятҳо соҳиб аст. барои чӣ онҳо шираи ангурро реклама намекунанд? ба хотири он ки ҳарчанд шираи ангур, афшураи ангур, чӣ гуфтем, сок, виноградный сок, ҳарчанд ки шираи ангур 2 баробар аз шароб қобилиятҳои сиҳаткунандагиш бештар аст, онро реклама намекунанд. аз он сабаб ки вай чангак нест. спирт чангак аст. касе ки спиртро нӯшид ба чангаки моҳигир мефурояд. моҳигир ба дорони нохунак истеҳсолкунандагон ва онҳое ки аз ин чиз фоида мегиранд. анамин мутаассифона ҷамъияти мо симои инсониятшро хеле аз даст додааст. чунин рекламаҳо вуҷуд дорад. ман чунин фикр дорам. хуб, ташаккури зиёд. ана акнун як чиз дигар ман низ мебинам, пахмел мегӯянд. инсонҳо мемиранд агар яъне ки ба истилоҳ пахмелитсия накунанд. вақте ки шаробро менӯшанд, баъзеҳо 10 рӯз ҳатто давом меёбад. ман худам дидаам, рости гап, чунин нафаронро ки то 1 ҳафта то 5 рӯз шароб менӯшанд пай ҳам. мегӯянд ки агар онҳо нанӯшанд, мумкин аст ки бимиранд. дуруст аст ҳамин? пахмел чӣ аст ва чӣ гуна бояд аз пахмел раҳо ёфт? ана дар бораи пахмел мо нав гап задем. ин як хусусияти давраи дуюми алкоголизм мебошад ки онро абстинентный синдром мегӯянд. синдром пахмелия ба тоҷикӣ хуморӣ шудан. чаро чунин мешавад инсон? гуфтем ки вақте ки як муддати муайян кас спиртро менӯшад, ҳамин спирт як чизи таркибии ҷисм мегардад ва ҳамин ҷисм ба ҳамон муҳтоҷ аст. агар ҳамон чиза нахӯрад, худа нохуб эҳсос мекунад. аммо дар паси ин як чизи нав пайдо мешавад. ин номаша запой мегӯянд. запой ин чизе ки 1 ҳафта ё 5 рӯзу 10 рӯз менӯшанд. пеш аз пахмел кардан запой мегӯянд? не. запой ин дурудароз нӯшидани арақ. болоям масалан 7 рӯз маст, 4 рӯз, 5 рӯз, 7 рӯз, 10 рӯз мардак маст аст. ҳама рӯза мехӯрад. вай дар аввал камтарак менӯшид, худа эҳсос мекард хуб, баъд мерафт корашо мекард, бегоҳӣ меомад бом мехӯрд масалан. аммо кор оҳиста оҳиста бадтар мешавад. ку ҳамин рӯзе мерасад ки вай як пиёла нӯшид, пагоҳӣ хест, худа баъд эҳсос кард, ҳамин тоқат намекунад, боз менӯшад. шароб хонаи худро дар вуҷуди организми ӯ кард ёфт. анакунун ин мардак 5 рӯз 10 рӯз менӯшад, лекин аз як тараф вай худа ором мекунад ба ҳамин восита. лекин спирт заҳар аст. хоҳем нахоҳем заҳар аст. ҷигар, дил, гурда, ҳамаи ғадудҳо оҳиста оҳиста заиф мешаванд. гӯё ки ба дод меоянд аз таъсири спирт ва дар натиҷа вай мардак мурданаша мумкин аст. барои баровардан аз запой, ина запой мегӯянд, яъне албатта ёрии духтур лозим аст. беёрии духтур аз запой баровардан амри бисёр мушкил аст. лекин мутаассифона бисёриҳо ба духтур муроҷиат мекунанд. ино имкон надоранд ки муроҷиат накунанд, зеро агар муроҷиат накунанд ино мемуранд. ман дидам одам намурдааст, бовар мекунед. ҳамин як ҳамсоя ҳамон дар Тоҷикистон запой ки мерафт, рости гап, баъд вақте ки 4-5 рӯз мегузашт, ба истилоҳ мепартофт, ба худ меомад, намемурд. беҳтарин. шукри худо, организмаш ақли худша гум накардааст. анамин чизе ки шумо гуфтед, партофтан, қай кардан, ин як реаксияи муҳофизатии ҷисм мебошад.
дар давраи дуюми алкоголизм анами қобилият аз байн мерад. дар давраи дуюм вақте ки шаробнӯши ҳақиқӣ кишиду? бале, шаробнӯши ҳақиқӣ аз давраи аввал аллакай вай майзада шуд, лекин дар давраи дуюм инам яке аз нишонаҳои давраи дуюм аст, яке аз нишонаҳои бисёр қавӣ аз байн рафтани рефлекси қайкунӣ. вақти вай ҳамин рефлекса аз даст дод, вай меморад албатта. он шиносе ки шумо доштед медонистед вай ҳамин рефлексаш гум нашудааст. баъдан почаҳои ӯро ба фикрам рагҳояшро буриданд аз шаробнӯшӣ. ман фаҳмидам ки ҳатто шаробнӯшӣ почаи аз роҳгарди инсонро маҳрум месозад. ин бо тамоку алоқаманд аст. бо тамоку? бале, тамоку. никотине ки дар даруни ҳамон тамоку ё даруни нос ҳамон тамоку аст. аслан нос ин носовой чизи тамокуи бинӣ, барои бинӣ аз Россия ба тарафҳои мо омадааст, то он ҷое ки фаҳмидам. ҳамин инам аз тамоку мешавад. моддаи таъсиркунандаи он анамон никотин аст, яке моддаи асоситаринаш. ҳамин тамоку никотин чӣ кор мекунад? холестеринро дар рагҳои хунгард мешинонад, такшин мекунонад. холестерин ин равғани гӯем ки даруни хун аст, равғани бадаша мешинонад, дар натиҷа рагҳои хунгард танг мешаванд ва чунин як хислатҳо пайдо мешавад ки камтар роҳ мегардад, пояш дард мекунад, маҷбур аст истад, дам мегирад, пояш аз дард мемонад, боз роҳ мегардад. лекин ин ҷараён тораф мушкилтар меравад, қиинтар, мушкилтар мешавад, чуқуртар меравад процесс ва рӯзе мерасад ки пояш сиёҳ мешавад, мебурад. ман дидам як 2 моҳ қабл як мӯйсафеди русро ба ман пойҳояшро нишон дод, бовар кунед аз ҳуш мондам, аз ҳуш рафтам. акнун дӯстони азиз, бори дигар хотиррасон мекунам, ин барномаи мустақим аст, дармонбахш ном дорад. номи барнома чунин аст. мавзӯи имрӯза майзадагӣ яъне алкоголизм аст. меҳмони барномаи мо духтури дараҷаи олӣ муҳтарам Абдулло Хоҷаев ҳастанд. акай Абдулло, ма акнун боз ҳамин мавзӯда рӯбарӯ мешавем. ман мебинам акнун чӣ хел гӯям, рӯи рост бисёриҳоро мебинам майро менӯшанд, боз сигор мекашанд. аз болои май сигор кашидан зарари шадидтарини. дуруст гуфтед. зарар болои зарар, зарари дучанд аст, зарари дучанд. ин мардумоне ки ба май дода мешаванд, ба сигоркашӣ, тамокукашӣ дода мешаванд, ино одамоне ҳастанд ки бисёртар бандаҳои нафс, бандаҳои нафс ҳастанд, эгоист, одамони худхоҳ. шахсе ки фақат худашро фикр мекунад, вай албатта симои инсонияш аллакай костагӣ аст. бале, дин гуфтем, камтар дар бори дин гап зедем. биёед мавзӯи майзадагиро чӣ гуна инсон ай майзадагӣ раҳо биёбад аз нигоҳи дин. хай чун шаробхӯрӣ гуноҳи бузург аст. шаробнӯшӣ аз нуқтаи назари дин, ман гуфтам сухани ҳазрати пайғамбарам, гуфтам ҳар чизе ки хамрро ба вуҷуд меорад ҳаром аст. барои чӣ? барои он ки одаме ки пойбанди масалан шароб мешавад ё никотин мешавад ё ин ки гирим нашъа мешавад, вай дигар бандаи худо нест. вай агар гӯед ки бачата гирим фурӯш биё мана хар, ҳамин корро мекунад вай лаънатиё. мебахшед узр мепурсам, лекин ман дуруст ино аз қатори одамигирӣ мебуранд. одамое ки ба нафс дода мешаванд то ба дараҷаи ҳамин бади гирим нашъамандию майнзадагӣ мерасанд, ино қобил ҳастанд ки ҳатто ба фарзандони худам зарар расонанд. бояд мегӯянд ки дин ин як воситаи омӯхтани ҷаҳон аст. илм ин як воситаи омӯхтани ҷаҳон аст, дин ҳам як воситаи дигари омӯхтани ҷаҳон аст. яке аз асосгузорони илми психология Карл Густав Юнг, олими машҳури швейтсариягӣ ки равоншинос буд, вай мегӯяд тамоми умр барои беҳтар кардани сифати равонии инсон кор карда буд. мегӯяд агар мо хоҳем ки равони инсонро солимӣ бахшем, сифатан ӯро беҳтар кунем, мо бояд пеш аз ҳама эътиқод кунем, эътироф кунем ки инсон махлуқи рӯҳонӣ аст. барои он ки мо аз ҳамин чиз озод шавем, на фақат аз ин чиз, умуман аз ҳамаи чизе ки хамрро ба вуҷуд меорад,
برای این آزاد شیم ما باید در نوبت اول دونیم که ما مخلوق روحانی هستیم. این جسم ما موقتا در این دنیا هست. وقت ساعت می آید ما از این جسم آزاد میشیم میریم به عالم روحانی، به عالم علوی. انا باز یک چیزی دیگر، یعنی در اونجا سوال و جواب هست و اصطلاح از بالا نگریستن به تجربه حیاتی خود هست. وقتی که گزیدن اورنج فایده ندارد بله این چیزا هست. باز یک چیزی دیگرش همین که رسالت انسان. هر یک کس باید داند که انسان رسالت دارد. یگان کس به فکرم عریضه نوشته به این دنیا نآمده است. یا شما میشناسید شخصانی را که عریضه نوشته؟ نه. هیچ کس عریضه نوشته نآمده است. با سفارش آمده است، با فرمایش آمده. هر یک انسان رسالت دارد. همین رسالت خودش باید یابد. خیلی در مجموع اگر گیریم رسالت انسان در چیست؟ گذشته های بزرگ ما گفتند. مثلا مولوی بزرگ میگوید ما برای وصل کردن آمدیم، نه برای فصل کردن آمدیم. فصل یعنی فاصله انداختن. یعنی یکی از رسالت های انسان به هم آوردن آدمان است. طریقت نقشبندیه، گذشتگان بزرگ ما از طریقت نقشبندیه، طریقت خواجگان میگویند که رسالت انسان شناختن خدا است. شناختن خدا چگونه است؟ بازم اهل تصوف گفتند خود آموزی خدا آموزی است. برای آموختن خود انسان باید وقت جدا کند، مشق جسمانی هم کند و مشق روحانی هم کند. مثلا از طریقت نقشبندی چنین توصیه های پسیخولوژی هست. امروز اینا میگن پسیخوتکنیکا. وقتی که آدم راه میگردد دقتش به پایش میماند، یعنی هوش در قدم، نوع مفهوم هوش در قدم. یا وقتی که سرش بالین میماند دقتش به نفس گیریش میکند، هوش در دم. هوش در دم. عباره های ببینید از بخاری شریف برآمده است. هوش در قدم. این چیزا برای چی لازم؟ برای آرام کردن دل، برای تسکین دادن دل. وقتی که آدم خاطرش مشوش میشد، مشکلی ها سر به سرش میآیند، وای نباید عرق نشد، وای باید از همه چیزا استفاده برد. یعنی که هوش خود رو با حرکت هایش، مثلا هوش در قدم، بله، تا مترو 15 منت راه باید گردیده، 15 دقیقه اگر وای هوش خود در قدم های خود کند خیلی عصب آرام میشد، فکر به جایش میفرورد، حل مسئله آسان میشد. اما اگر وای سیگارت کشد، اما اگر وای عرق نشد، مشکلی از بین میرد؟ نه، دو چند اضافه میشه. بله. باز اهل طریقت میگویند که رسالت انسان آموختن خدا و نزدیک شدن به وی است. چگونه ما راه نزدیکترین رو دریابیم به سوی خدا؟ اهل طریقت میگویند خدمت به خلایق. خدمت به خلایق راه نزدیکترین است به سوی خداوند. یعنی هر یکی ما در زندگی خود دانیم که ما شخص روحانی هستیم و آمدن ما از سوی اوست و بازگشتی ما به سوی اوست. یعنی سوال و جواب است. و هر یکی ما دانیم که ما رسالت داریم و رسالت های ما یعنی نیکی کردن به خلایق، خدمت کردن به خلایق است. و البته انشالله همین چیزهای اگر دانیم و در همین اساس زندگی خود، برنامه زندگی خود ترتیب دیم، فکر میکنم که از همین چیزا ایمن میمانیم. فکر میکنم که اونایی که گرفتار شدند میتوانند یک اندازه در این چیز یاری برای خود دریافت کنند. تشکر. زنها نیز менушанд شراب را. و یک بار دو سوال میدیم با شما محترم دکتر عبدالله خوجاєв. زنها نیز شراب را менушанд و با فرزند، با دنیا آوردن فرزند چی ضرر میرساند شراب نوشی؟ از طرف مرد هم از طرف زن؟ در هنگام مستی اصلا نزدیکی ممکن نیست. همخوابگی ممکن نیست. ممکن نیست. کاملا ممکن نیست. به خاطر آن که فرزندی که در حالت مستی پیدا میشد، خب در حالت های نظررس گرفتاری کسل های گوناگون میشن، کسل های ژنتیکی یعنی وایرانشوی ارثیات، کسل های جسمانی کودک تولد میشد با کسل دل مثلا، یا با کسل ماینا، یا کسل عقلی روانی، اینوالید. زنهایی که متصل می نشند آنها در اکثر حالت ها چنین فرزندها را به دنیا می آورند، از این فرزندها دست می کشند و این فرزندها خوار و زار هستند و عمر دراز هم نمی بینند. این یک فاجعه است. وقتی که زن مای می نشد این فاجعه بزرگترین است. به خاطر اون که زن در نسبت تولید فرزند نسبت پدر دیده
масъулияти бештаре дорад. бале. хуб, шунавандагони азиз, агар ягон суол дошта бошед, метавонед ба рақамҳои 8 965 151 0410 занг бизанед. инҷо меҳмони барномаи мо духтури дараҷаи олӣ ҳастанд, яъне ки дар ҳамам саволҳои шумо имкон доранд ки посух бигӯянд ва тавсия медиҳанд. ҳамчунин шуморо даъват мекунанд ба он беморхонае ки муҳтарам акай Абдулло кор мекунанд, яъне ки кӯмаки ҳамватанона, кӯмаки дӯстона, тавсияҳои ройгон баҳри шумо дӯстони азиз. рақамҳо 8965 151 0410 аст. мавзӯъ майзадагӣ аст. ягон суоле дошта бошед роҷеъ ба мавзӯи майзадагӣ, ягон мушкилот шояд ягон дӯстатон дошта бошад, роҷеъ ба майзадагӣ ҳарф бизанед. чунки мебинем шунавандагони азиз, масалан бомжҳоро, онҳо барои чӣ бомж шуданд? марде ки бехонаву бедар, баруси ба ислоҳ без определенного места жительства. бале, онҳо аз шаробнӯшӣ, онҳое ки хона вайрон мешаванд, 50% аз шаробнӯшӣ дар айни замон, ва онҳое ки ба мушкилоту қарзу бало гирифторанд аз шаробнӯшӣ. хулас ман фикр мекунам ин шароб ин модари марг будааст. 600,000 одам дар як сол дар Россия, тахмин 600,000 одам мемирад бо сабабҳое ки бо майнӯшӣ алоқаманд ҳастанд. 600,000 одам. Афғонистон 10 сол ҷанг дошт. Иттиҳоди шӯравӣ дар ҳудуди Афғонистон 13,000 изофатар, камтар изофа аст. 13,000 гӯем ки аскар ҷони худро дар он ҷанг бохтанд дар 10 сол. дар Россияе ки дар ҳолати осоиштагӣ аст, ҳар сол тахмин 600,000 нафар нобуд мешаванд ки аслан дар синну соли коршоямӣ ҳастанд. бале, хуб, як саволи дигар дорам. ман фикр кардам дар ҳамин мавзӯъ каме ба як хулосае омадам ки ҳамин майро шояд ба он сабаби ҳамин хел баровардаанд ки мардумон, яъне ки ба ислоҳ трезви, ҳушёр намонанд. агар ҳама ҳушёр бошад, бовар кунед, ба фикрам баробарҳуқуқӣ мешавад. ҳамин хел дуруст нест ба фикри ман. фикри бисёр дар байни ҳамин шаҷараву одамо ҳамин хел махсусан ба фикрам ин як барномаи махсус аст. фикри бисёр ҷолибро гуфтед. шайх Саъдӣ яке аз устодони бузурги инсоният. ин касро воқеан ҳамин хел гуфтан зарур аст. вақте ки мо бузургони худро мебардорем, ҷаҳон онҳоро мешиносад. вақте ки мо онҳоро намебардорем, ҷаҳон онҳоро намешиносад. суханони шайх Саъдӣ: бани одам аъзои якдигаранд, ки дар офариниш як гавҳаранд. чу узви ба дард оварад рӯзгор, дигар узвҳоро намонад қарор. ту гар зи меҳнати дигарон беғамӣ, нашояд ки номад ниҳанд одамӣ. суханҳои бисёр пайғомбарона аст, бисёр олӣ аст. ва ҳамин суханҳо дар даромади бинои асосии Созмони Милали Муттаҳид дар Нью Йорк навишта шудаанд ба 7 забони байналхалқӣ. ина бузургии ин шахса бинед ки на Байрон, на Шекспир, на дигар суханоша нанавиштиянд, шайх Саъдия навиштиянд. аз ин нуқтаи назар мегӯям ин кас яке аз устодони бузурги инсоният ҳастанд. яъне ҳар як инсоне ки дар паҳлӯяш як шахси майзада ҳаст, бигзор вай худо майзада нашуда бошад, майнӯш гоҳ менӯшида бошад, бояд ҳушдор диҳад ба ҳамроҳаш, ба ҳамкораш, ба ёраш, ба дӯсташ, агар вай инсон бошад, агар дарди вай эҳсос кунад. шайх Саъдӣ мегӯянд: агар ту дарди дигар касе эҳсос кардӣ, ту инсон ҳастӣ. агар нисбати дарди шахси дигар бефарқ ҳастӣ, осо ҳайс, одамсурату ҳайвонсират. ана бинед ки боз як суханҳои аҷоиби шайх Саъдӣ аст. мегӯянд: агар бинӣ ки нобинову чоҳ аст, агар хомӯш биншинӣ гуноҳ аст. мардуме ки ҳозир ҳамин барномаи моро мешунаванд ва бохабар шуданд аз он ки ҳамин чиз заҳри мутлақ аст, бояд ба гирду атрофи худ, ба одамоне ки бехабар ҳастанд, ин маълумотро бояд расонанд. агар диданд ки нобино асту чоҳ аст, агар хомӯш биншастанд гуноҳ аст. ташаккури зиёд. бисёрам суҳбатҳои беҳтарину беҳтарин, тавсияҳои хуб. шунавандагони азиз, ин барномаи дармонбахш аст. агар суолҳо бошанд, марҳамат, якчанд лаҳзаи дигар мо вақт дорем. устод акай Абдулло, шумо мегуфтед ки чӣ гуна майзадагиро нест кард? албатта ин мушкилӣ ҳам иҷтимоӣ ва ҳам тиббӣ аст, ҳам равонӣ, ҳам иҷтимоӣ, ҳам ҷисмонӣ
тиббӣ ҳам аст. Агар масалан ин чиз ба осонӣ ҳал мешуд, ҳамин хеле як духтурои наркологҳо ба миён намеомаданд. Ин кори духтурони наркологҳо аст, табобат. Лекин бояд гуфт ки танҳо духтурон ин чизро ҳал карда наметавонанд. Бояд ки табобат маҷмуавӣ бошад. Аз як тараф духтурон ҷисмро табобат мекунанд, яъне дар зинаи аввал детоксикатсия, аз ҷисм баровардани заҳр, дар навбати дуюм реабилитатсия, яъне офият бахшидан, барқарор кардани ҷисм. Аммо вақте ки рӯҳи вай, ақли вай мардак солим нашудааст, вай боз мерад менӯшад. Барои ҳамин мо ҳама бояд ки устоди якдигар бошем. Дар ин албатта мо наметавонем ҷои наркологро гирем, лекин ҳар яки мо метавонем ба якдигар насиҳат кунем. ана ҳадисҳои пайғамбарро хонем, насиҳатҳои шайх Саъдиро хонем, Гулистонро хонем, Бӯстонро хонем. ҳамин хел не? Дуруст. Ташаккури зиёд. Як рӯз ман чунин истилоҳа хонда будам. Як истилоҳеро хондам ки аз ҳамон чиз як истилоҳи дигар пайдо кардам. Тоҷик он касест ки хотираи худро бо беҳтарин дастовардҳои бузургонаш бой кардааст. Агар мо Саъдиро нахонда бошем, Мавлавиро нахонем, бале, Буали Синоро нахонем, Садриддин Айниро нахонем, мо метавонем худамои гӯем ки мо тоҷик ҳастем? Не, албатта. Чунки онҳо моро дар дунё муаррифӣ карданд. Бале. Яъне хондани асарҳои классикон худаш як дору аст. Ҳамин табобати ҷисмонӣ муҳим аст, лекин танҳо бо табобати ҷисмонӣ, бо табобати духтури нарколог аз ин чиз озод шудан амри маҳол аст. Бояд ки рӯҳи худро қавӣ кард, яъне ғизои рӯҳонӣ бахшид. Баъзеҳо мегӯянд ки Қуръон хонд. Қуръонро кӯркорона вақте ки арабӣ мехонед, хай фоида ҳам дорад албатта медитатсия, лекин ғизои рӯҳонӣ комилан буда наметавонад. Мо бояд маълумот гирем. Барои ҳамин масалан тарҷумаашро хондан аз фоида холӣ нест. Ана он бузургони мо, шайх Саъдия мегиред, шайх Хофиза мегиред, Камоли Хуҷандия мегиред, ино ҳамаашон хондагӣ ҳастанд, аммо Қуръонро фаҳмидагӣ ҳастанд. Чизҳои беҳтарине ки он ҷо ба ҳаст гирифта дар асарҳои худашон гузоштагӣ ҳастанд. Саломат бошед. Аммо бояд аз ин чизҳо фоида барем. Дар ҳамин сурат метавон аз ин чиз комилан озод шуд. яъне ки дӯстони азиз, тавсеяи духтури дараҷаи олӣ Абдуллоҳ Хоҷаев ҳастанд. Шунидед шумо, хондан, мутолиа кардан ва ёди Яздони покро намудан, рисолати худро фаромӯш накардан. рӯзу рӯзгоратон хуш бошад, танатон сиҳат бошад. Бо ҳамин орзуҳои нек барномаи дармонбахшро мо хотима мебахшем. Ташаккури бисёр ҳам зиёд мегӯем ба Абдуллоҳ Хоҷаев. Зинда бошед, хуш омадед ба радиои Муҳоҷир. марҳамат, саломат бошед. Аз шумо ташаккури зиёд. Хеле хушҳолам ки имкон додед ки то як андоза ба мардумамон як кори хуб карда бошам. Зинда бошед. Ҳазор раҳмат. Номи нек бимонад ҷовидон. Саломат бошед шунавандагони азиз. радиои Муҳоҷир. Телефон барои тамос 8 965 151 04 10.